ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз ва мухлисони канали мо. Дар навори имрӯза барои шумоён 12 сар молҳои зотия барои мол кардан пешниҳод мекунем. Марҳамат, видеоролика то охириша тамошо кунед и яктиги лайка фаромӯш накунед дӯстони азиз. Чақадар ки дастгиритон бисёртар шавад, мо амиқдор ҳаракат мекунем, молҳои нағза оварда барои шумо пешниҳод кардан мегирем. моло қарор дорад дар вилояти Суғ дар ноҳияи Бобоҷон Гафуру. Дӯстон азиз, обши количествои молҳо 12 сар, якта ғуноҷин ва 11 буқача мешавад. Видеоролика то охириша тамошо кунед. Охири видео дӯстон азиз якта симентал ғуноҷинча мояд дӯстон азиз барои шумоён. ҳозирин дидост кунед, ин номери як буқачаи чорнипёст дӯстон азиз, синни солаш 1 сола, хурдан саломати зур, буқа ягон хел камбудӣ надорад дӯстон азиз. ҳам пуштош, ҳам пешош, ҳам зуре. касоне ки оянда мол мекард ки одам бошад, варианти беҳтарин нархҳои дастрасӣ пешниҳод мекунем. масъалаи нарху навош 11500 сомонӣ боз камтун арзон мешавад, плюс масъалаи доставкаш бе ягон мушкиле. марҳамат дӯстон азиз, дуюми моли мо ин буқача моя як қариб 1 сола шудагӣ буқа дӯстон азиз, хурдан саломати зур, ягон хел буқача камбудӣ надорад. инам пародаи чорнипёст дӯстон азиз, қад баланди моли фасон аст. касоне ки харидор ҳастанд, марҳамат, ҳам саҳровай мешавад, не ем мепатон ки одам бошта кар камакак мепойтон уҷи ема парофтан мешавад дӯстон азиз. марҳамат, нарху навош 10500 сомонӣ боз каматун арзон мешавад, плюс масъалаи доставкаш инам бе ягон мушкиле. фақат конкретни харидор боштагар марҳамат, номеро телефон дар рӯйрам ҳаст, ватсапам дорад, или прамои занг зада харидор кунтон мешавад. кайки телефонтон набардорад, ватсапашро обязательно нависта монтон штоби вай кунад, ҷавоб диҳад дӯстон азиз. марҳамат, барои шумоён сеюми моли мо буқачаи карпат дӯстон азиз, яъне ки карпат ало, камакак алоча шай тамом. ин буқа моям барои суқма бастама тайёр дӯстон азиз, ҳам буқа ғавса, ҳама тарафаш беҳтарин дӯстон азиз. мегиртон суқма мепатофтики буқача беҳтарин, ҳам дароз, ҳам фасон дӯстон азиз, нархашам арзон. 1 сола буқа инам 10 моҳа 1 сола шудагӣ буқа дӯстон азиз, нарху навош 9900 сомонӣ боз арзон мешавад, плюс масъалаи доставкаш инам бе ягон мушкиле. конкретни харидор занг зада харидор кунтон мешавад. марҳамат, ин номери 3 буқа. гиритон поитон моли нағз мешавад дӯстон азиз, успед кунтон. номери 4 бошад барое ки одамое ки швед кофта гаштагӣ будтон, имена барои шумоён швед парода. бисёр одам карпат мегӯяд, швед парода ҳаддуш як чизай дӯстон азиз. буқачаи карпат или швед гӯйтонам мешудагӣ буқача. хурдан саломати зур, буқа ягон хел камбудиш нест, ҳам дароз, ҳам фасон дӯстон азиз, ҳама тарафаш беҳтарин. хоҳитон соқум ба поитон далши ем дода оянда агар калом мекунам гуфтаги одам бошад, ҳамаш ба шуда мегирад дӯстон азиз, ҳама тарафаш беҳтарин. хурданош зур, касоне ки гирад проверка карда мегиртон дӯстон азиз, ҳама тарафаша соҳиби телефон мегӯтон нишон метад, агар маъқул боштагар харидор кунтон мешавад. ин буқа моям дӯстон азиз 1 сола буқа, ема бастан ба тайёр, нарху навош 9900 сомонӣ боз арзон мешавад, плюс масъалаи доставкаш инам бе ягон мушкиле. пуштош васе, ҳама тарафаш зур дӯстон азиз, успед кунтон варианти беҳтарин барои шумоён. ҳозир буқаи бентонда бениҳоят дароз бентона, ҳама тарафаша навор гифтем, штоби мана гифтаги одам ҳавас кардаги одам бошад, гиритон поитон пули оянда як пули нағз мефурӯштон дӯстон азиз. номери 5 моли мо бо якта дигар буқачаи 10 моҳа дӯстон азиз, хурдан саломати зур, буқача ягон хел камбудиш нест дӯстон азиз. масъалаи нарху навои буқача ҳамагӣ 9500 сомонӣ боз арзон мешавад, доставкашам бе ягон мушкиле. конкретни харидорро занг зентон, муомилаам доставкаам ташкил мекунад соҳиби мол, албатта ҳам дароз, ҳам фасон, ҳама тарафаш хулос калон беҳтарин молча. касоне ки харидор ҳастанд, марҳамат, успед кунтон варианти беҳтарин барои шумоён. имина аз канали мо дӯстон азиз. номери 6 бошад, номери 6 буқачаи чорнипёстри айбаш камакак харобтар, неки мол фасон, корпусош калон дӯстон азиз, бениҳоят моли басифат айване. касоне ки гирад баракаи ва дӯстон азиз, синни солаш 4.5 моҳа буқача. масъалаи нарху навош ҳамагӣ
8800 сомонӣ боз арзон мешавад. Плюс масъалаи доставкаш инам бе ягон мушкиле. Конкретни харидорро занг зедтон, мола аназик рафта бентон, баъдан харидор намотон мешавад. дӯстони азиз, ҳамин ҷош помник шуда яктиги лайкам фаромӯш накунтон. марҳамат дӯстони азиз, харидор боштагар занг зада харидор намотон. мола неки корпусош калон дӯстони азиз, камакак емки пойтон уже мол дигар хел мешидаги мол дӯстони азиз. дӯстони азиз, бо якта дигар бо қачаи чорни пёстри мошниш дӯстони азиз, синни солаш ҳамин 4 моҳа 4.5 моҳа бо қача варианти беҳтарин дӯстони азиз, стойкош зур успед кардаги одам харидор кунтон амин бол марака беойтон дӯстони азиз. ояндага агар моли калон мекунам гуфтаги одам бошта кара ҳамаш ба мешавад дӯстони азиз. ҳозир дар давоми видео бентон чӣ қи стойкош зуре дӯстони азиз, стойкаша бентон вообще бомба. дӯстони азиз, масъалаи нарху навош арзон карда мемонем гифтиги одам бараки беёвад. нарху навош 8800 сомонӣ боз каматон муомила дорад. плюс масъалаи доставкаш аз тарафи соҳиби мо ташкил карда мешавад. дӯстони азиз, марҳамат, харидор боштагар занг зада харидор намотон мешавад. дӯстони азиз, навбати моли мо буқачаи карпат 5 моҳа хурдан саломатӣ зур буқачаи ягон хел камбудиш нест. ҳама тарафаш беҳтарин дароз фасон мана буқачое ки карпат пойдаи гашти ки одам боштагар марҳамат имина шумоён гӯсалачаш дӯстони азиз, 5 моҳа гӯсалача беҳтарин молай дӯстони азиз, стойкош зур мана оянда мол мекардаги одамо боштагар барои шумоён дӯстони азиз. нарху навош 8500 сомонӣ боз каматон муомила дорад. 8500. навбати моли мо бо якта дигар бо қачаи чорни пёстр дӯстони азиз, бо нархи дастрас, синни солаш 5 моҳа хурдан саломатӣ зур буқачаи ягон хел камбудиш нест, стойкош зур дӯстони азиз. масъалаи нарху навои мол 7700 сомонӣ боз каматон арзон мешавад. плюс масъалаи доставкаш бе ягон мушкиле. конкретни харидор номеро телефон дар рӯи экран ҳаст. маълумоти пурратара бо аз соҳиби мол гирдтон мешавад. 7700 сомон 5 моҳа буқачаи чорни пёстри. навбати моли мо буқачаи швед дӯстони азиз, швед ки авликоли гибрид ми намедонам, хулас калон 70 рӯза буқача бениҳоят бо нархи дастрас пешниҳод кардосем. гиритон агар мол қош кунтонам мешудаги ба фикрам буқача. нарху навои мол 7700 сомонӣ боз каматон муомила дорад. инчунин масъалаи доставкаш бе ягон мушкиле. марҳамат харидор. дӯстони азиз, охири моли мо буқачаи карпат дӯстони азиз, хурдан саломатӣ зур буқачаи ягон хел камбудиш нест. самое главное нархаш бениҳоят арзон дӯстони азиз. нарху навош 6200 сомонӣ боз арзон мешавад. плюс масъалаи доставкаш бе ягон мушкиле. успед кардаги одам харидор кунтон ҳозира нархҳо дӯстони азиз ихи нарх ба фикрам нест, бо намедонам 6200 сомон муомила дорад дӯстони азиз. охиро моли мо дӯстони азиз барои шумоён як сар оножинчаи айшириски ки сементал гибрида пешниҳод мекунем. лекин тоза айшириски гӯйма мешавад дӯстони азиз, лекин сементал ба ин қадар сементал чунки калаш сафед мешавад, айшириски калаш хел сафед ки зард алон мешавад. хулас калон 2 моҳа хурдан саломатӣ зур оножин ягон хел камбудиш нест. зот будагиш ба кафил дӯстони азиз, касоне ки харидор ҳастанд рафта дида харидор кунтонам мешавад. масъалаи нарху навои мол дӯстони азиз ҳамаги 8500 сомонӣ боз арзон мешавад. плюс масъалаи доставкаш бе ягон мушкиле. успед кардаги одам харидор кунтон оянда агар мол мекардаги одам боштагар марҳамат имина барои шумо мешудаги мол дӯстони азиз. 2 моҳа нархаш 8500 сомон боз муомила дорад. доставкашам аз тарафи соҳиби мол ташкил карда мешавад. мол ба дараҷа фасон дӯстони азиз. мол мекардаги одам боштагар марҳамат. пародаи ширӣ дӯстони азиз.